ассалому алайкум бародаро, умедворим ки ҳамагӣ тансият ҳастин, хонобод бошен, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. Алло дар касби кори ҳамамон баракат насиб кунад ва хусусан ан бародароне ки аз мо ҳамеша мол харидорӣ мекунанд. Умедворим ки Алло дар касб коршон баракат насиб кунад, то ки аз харидорӣ кардагишон мақсад ноумед нашаванд, мо ҳам баракат биёбем. Бародаро тамошо кунед, навори имрӯзада 49 сар қишқорбара ҳай. Дар байнашон ягон бараи браг нест. Иншоалло бинед, аксарияташ дагар ҳисоби ки шишак шидагиан барои барвақтиян. Инам сиёҳора бинен чхел сурхо зарду, аммо гуфтем ки бародар байнашонда ягон моли браг надорад. Чизе ки аён аст, дигар ҳоҷат ба таъриф кардани гапҳои зиёдатӣ задан нест. Шахсоне ҳамин гуна мол лозим бошад, бародаро ба дили пур харидорӣ кунед. Он чиза ки дар навор мебинед, иншоалло ки дастрас мекунед. масъалаи нарх навош барои ҳама муҳим ай. Мехоҳад арзон харидорӣ кунад, манфиат ба даст биёрад. Масъалаи нарх навош 2380 сомонӣ муомила дорад, дастсафка дорад. Дастсафкаош ба ноҳияи Гирата, вилояти Хатлон, ба шаҳри Душанбе, вилояти Суғдам бародаро ҳамин нархҳо бо камтарак муомила ҳам дорад, дастсафка мекунем. шумо мола бинед хеле бародаро, иншоалло ки шахси харидор аз чотурша мегира. барои муроҷиат кардан ба рақами 181 4 77 муроҷиат кунед. телефони дастӣ ҳам кор мекунад бародаро, ватсап ҳам кор мекунад. шахсони имконият дорен, марҳамат, аз наздик омада бубинед. моло қарор доданд дар шаҳри Кӯлоб. масъалаи нарх навоша гуфтем 2380 муомила ва дастсафкаш қатӣ. ҳар ҷо ки бошен, Алло нигаҳтон бидорад. моло касоне ки маъқул бошад, мақсад ба ҳамин нархҳо, марҳамат, рақамҳоро гуфтагем муроҷиат кунед. дастсафка бародаро ба дилхоҳ шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғда дастсафка ҳастад. метавонед ба дили пур муроҷиат кунед. ҳамин чизе ки дар навор аст, иншоалло ки дастрас мекунед.